چرا مرد باید هر روز به زن خودش بگوید که من تو را دوست می‌دارم؟ برای اینکه برای مردم همه چیز آسان است. مرد از نزدیکی همخوابگی لذت می‌گیرد. زن از شنیدنی سخنی من تو را دوست می‌دارم و من تو را دوست می‌دارم می‌تواند در شکل‌های گوناگون бошад. тухфа, шабҳои романтикӣ, смсҳо, гапҳое ки ҳар рӯз мегӯед. ва фаромӯш накунед, мардои азиз, ки рӯҳияи занҳо тағйирёбанда аст, на мисли мардум. мардум чӣ фикр мекунанд? Маҳо 40 сол пеш ЗАГС рафта будем ку, дар ҳамон ҷо ман туро гирифтам. Агар ягон чиз тағйир ёфт, ман ҳатман ба ту мегӯям. Ҳеҷ тағйир ёфтагӣ нест. Чӣ хеле ки дӯстат медоштам, ҳоло ҳам дӯстат медорам. вале барои занҳо муҳим аст, ки ҳар рӯз як бор ду бор аз мардашон бифаҳманд, ки онҳо дӯстдоштаниянд, онҳоро қадр мекунанд ва онҳоро ёд мекунанд. ва мардои воқеӣ он касое ҳастанд, ки медонанд чӣ гуна зани худашонро розӣ кунанд. шумо ба ин гапи ман розӣ ҳастед, бонуни азиз? Ба зери ин видео бинависед, лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.